агар шумо ҳамон одама дар полис сдават мекунен, он вақт ҷони шумо халос аст. Агар сдават намекунен, худтона уголовное дело мекунанд. яъне ки ҳамуна агар продлит кунанд, ин як масхара аст. Масхара барои муҳоҷирон ки ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза мо ду хабари хело муҳимро ба шумо пешкаш мекунем, яъне ки дар ду масъалаи хело муҳим ҳамсӯҳбат мешавем. умедвор ҳастам ки шумо наворо то ба охир тамошо мекунед, то ин ки аз ҳама ин хабарҳо пурра огоҳ шавед. Чунки дар WhatsApp, дар Instagram, дар ҳамин ҷоҳо бисёр ба ман силкаҳо мепартоянд ки бародар ҳаминро ба мо пурратар маълумот. Яке аз ин хабарҳо ин аст ки муҳоҷирон то 15 сентябр аз супурдани пули патент озод шуданд. Оё ин гап рост аст ё дурӯғ? Ба шумо пурра карда мефаҳмонам. Ва хабари дигар, масъалаи регистратсияҳо аст ки эҳтиёт шавед, тафтишоти сахт рафта истодааст дар Москва, Московский област ва Санкт-Петербург. хоб, наворо пас аз як тавсияи кӯтоҳи мо сар мекунем, бо диққат тамошо кунед. дӯстони азиз, бачаҳои ширкати даво аз мо хоҳиш карданд ки ба кулли мардум бирасонем ки нафарҳое ки зан надоранд ва ҳамчунин машқ намекунанд, барои харидани эпимедиум неопаста муроҷиат накунанд. Чунки ин барои нафарҳое аст ки ё машқ мекунанд ё ки зан доранд ва барои бақувват кардани мардонагӣ аст. хулоса шаҳвонияти мардака баланд мекунад ва ба ягон корҳои ғайриахлоқӣ даст мезанед. Бачаҳо тасмим гирифтанд ки ба ҳамин хел бачаҳое ки на зан доранд, на машқ мекунанд, дору нафурӯшанд. ва дигар доруҳо озод аст, ба монанди дарди меъда, дору барои дарди буғумҳо, миён, устухонҳои дигар ҷойҳо, дору барои вазн гирифтан, дору барои хароб шидан, дору барои бисёри намуди касалиҳо дар ширкати даво ҳаст. ҳатман занг занед ва ба шумо ба кулли шаҳрҳои Русия, ба ҳамаи ҷо ба почта Россия равон мекунам. хоб дӯстони азиз, мавзӯъро сар мекунем. мавзӯъ ин аст ки муҳоҷирони тоҷик, муҳоҷирони умуман дар Русия буда аз супоридани пули патент то 15 сентябр озод ҳастанд. Ин гап рост аст ё дурӯғ аст? Ин гап аз куҷо пайдо шуд? ва дар ин масъала шуморо мегӯям. рӯзи 13 август дар душанбе витсе-премьери Россия Алексей Аверчук, номаш ин қадар қин аст, Алексей Аверчук дар душанбе бо премьери министри Тоҷикистон Қоҳир Расулзода вохӯрӣ карданд ва ӯ дар он ҷо чунин гуфтааст. Мехонам, бубинед. Камтарак аст. В России для мигрантов могут продлить отмену оплаты патентов. Могут, яъне ки шояд продлит отмену оплаты патентов. Шояд продлит кунанд. Яъне продлит кардан чи аст? аз онҳое ки аллакай гапро фаҳмидан узр мепурсам, ман барои нафарҳое ки хуб нафаҳмидаанд мехоҳам бифаҳмонам. Як чизе ки аст, тамом мешавад муҳлаташ, онро продлит мекунанд. яъне як бор отменаи оплаты патент барои муҳоҷирон буд аз 15 март то 15 июн ва онро мехостанд ки шояд продлит кунанд, ба гуфти Алексей Аверчук, витсе-премьери Россия. ин агар ҳамин кор шавад, ман хурсанд неву баръакс ғазабӣ мешавам, чунки ин як издевательство барои муҳоҷирон аст. бубинед дӯстони азиз, агар продлит кунанд аз 15 июн, вақташ тамом шуд, то 15 июл, то 15 август, то 15 сентябр, яъне ки 3 моҳа агар продлит кунанд, аллакай 2 моҳаш гузашт, 1 моҳи дигараш продлит кунанд, ин хубаш ки накунанд ва моро бадном ҳам накунанд. гӯё мо барои муҳоҷирон аз 15 март то 15 июн ва баъдан аз 15 июн то 15 сентябр супурдани пули патент атменит кардем, яъне ки онҳоро озод кардем. дар сурате ки моҳи июл, моҳи август 15 бачаҳо пули патентро супорида истоданд ки то ин ки онҳоро чи депорт накунанд. моҳи пешинаашро ҳамихе карда буданд, яъне ки 24 апрел буд, баъд қонун баромад ки аз 15 март муҳоҷирон аз супурдани пули патент озод ҳастанд, ки аз 15 март то 15 апрел, ин тараф то 24 апрел ҳама аллакай пули патент супурдагӣ буданд ва баъд қонун баромад. ҳаминаш ҳам он қадар таъсири хуб накард. як барбараки муҳоҷиро барои насупурдани пули патент
аннулировать кардан патентношона, махсусан дар баъзе областҳо баъзе губернаторҳо қонуни Путинро признават накарданд, бисёри муҳоҷироро патентошона аннулировать карданд. Яъне онҳо гуфтанд ки мемури мези чикор мекунӣ, намекунӣ, кор кардеси, накардеси, пули патентро месупорӣ. Агар намесупорӣ, патентро мо аннулировать мекунем ва аннулировать карданд. яъне ки қонуни Путинро дигар губернаторҳои баъзе областҳо признават накарданд ва муҳоҷирон аз ин хабар бисёрашон зарар диданд, яъне ки пули патент насупориданд ва аннулировать шуд. Ва боз ин дафъа боз ҳамин хеле як издевательствои дигар, як издеватсияи дигар боз дар пеш аст, яъне ки чӣ ки Алексей Аверчук гуфтааст, могут продлить отмену уплаты патента. яъне ки ҳамуна агар продлить кунанд, ин як масхара аст. Масхара барои муҳоҷирон ки пули патентро аллакай супоридагианд, пули онҳоро ҳеҷ кас дигар баргаронда наметиҳад ку. аллакай онҳо супориданд. Ман намедонам, шояд он дар он ҷо худро сафед кард дар Душанбе, ё ин ки намедонам мехост ки лапша вешид кунад барои ягон чиз гуфтан дар кор ку аст худро камтарак шердил нишон додан дар кор дар он ҷо могут. Шояд ки дар Русия ва бубинед дар охир чӣ гуфтааст дар ин ҷо. Ҳамаашро намехонам ман дар ин ҷо. Вопрос находится в зоне внимания российского правительства. ин озир находится в зоне внимания, яъне ки дар нақша аст, камтар дигар бигзара сентябр шава, баъд мегӯянд ки аз 15 июн то 15 сентябр аз супоридани патент муҳоҷирон озод, ки аллакай ҳама пули патент супоридагӣ аст, дигар озодӣ барои ки дар кораи ман намедонам. Оё агар ҳамин бишава, агар нашава лучше ҳамин гафора нагам, моро ҳам хеле диломонда алов наандозанд, чемаёне ки мегану намекунанд, монанде ки 3 сол шуда мо амнистияро ждат карда истем, чандин бора мавзуъро бардоштанд, то баландоро бардоштанд, моро ҳам мардум да гап задем, мардум ба умед шид ва дар охир ягон гап нашид. Барои ҳам хотир ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, пули патентҳотон дӯстои азиз супоридан гирен, ҳозир ягон гап нест, аниқ нест, ки яъне атминид мекунанд ё ки намекунанд, аниқ нест. барои ҳам хотир дӯстои азиз, барои чӣ ман ҳамин мавзуъро хеле дурдароз карда фаҳмондам, ба хотире ки бисёриҳо навишта истанд, мада ссилка мепартоянд, ссилкаи видео ютуб, ссилкаи сомонаҳое ки менависанд, пост дорад, ам ссилко акамира як бор бухон маълумоти ҳамира ба мо пирратар бифаҳмон, ҳамин гап роста ё дурӯғай, баъволар ҳамира як бубин, ман ҳамира ина пирратар фаҳмондам барои ҳамон одамое ки аз ман пурсида буданд. Хоб, мавзӯи дуюм ин аст ки дар Санкт-Петербург, Московский област ва Москва, дар ҳамин се шаҳр зиёд шикоят аст ки муҳоҷироро қапида регистратсияшона проверка кардесиянд. агар нафарҳое ки дар даст ҳамон бланкае ки доранд ки фалшиви аст дар база данный нест, барои подделка документ буданаш, вақте ки дар дасти як коғаз аст ки дар база нест ва дар дасти вай фалшивия подделка документ уже уголовное дело мешава ва шуморо аллакай вазъиятон хеле безеб мешава, уголовное дело. шумо дар ӯ ҳолат фақат ҷонтон халос мешава, яъне ки уголовное дело шуморо намекунанд агар ба шарти шумо ҳамон одаме ки шуморо ҳамон регистратсияи фалшивиро кардаасту пул аз шумо гирифтаи худаш кайф карда гаштесай, парвои шумо, зану фарзанди шумо, парвои азобои шуморо надора, агар шумо ҳамон одама дар полис сдават мекунед, о вақт ҷони шумо халос аст. агар сдават намекунед, худтона уголовное дело мекунанд барои доштани коғази фалшиви, барои подделка документ. агар ҳамон коғаз умуман дар дасти шумо набоша, барои надоштани регистратсия шуморо ҳамагӣ 5000 ҷарима мекунанд ва ҷавобтон медиҳанд. яъне ки аз буданашда набудани ҳамон фалшиви регистратсия хубтар аст. фаҳмидин? дар ҳақиқат баъзе бачаҳоро вақте ки меқапанд адел мебаранд, бо баъзе мо дар юристо мебуроем, дар занг мезанам, дар чанд юристо мебурам, дар компания мебурам ки ҳамон адел занг бизананд, кори ҳамон бачаҳоро ягон сабукӣ бутиянд, мебахшед бачаҳо ай дастшон ягон кор намебиёяд, чунки дар ҳақиқат дар дасти ҳамон одам подделка документа ва дигар чӣ хел ёрдам мекуниша. баъд баъдаш дар база мезананд охирон регистратсияи оригиналиш 2018 ё ки аввалои моҳҳои 2019, ҳамин 2020 вообще ягон регистратсия кардагӣ нестай. ав худаш хабар надорад, мега ман фақат регистратсия мекардам, мега лекин намедонист ки вай рафиқи ҳаромхӯрш, вай шиноси ҳаромхӯрш, ай вай пула мегирифт, лекин вай як коғазе ки дар ягон база нест медодуш мегашт. барои ҳамин хотир дӯстои азиз, аз онҳое ки ба шумо регистратсия мекунанд талаб кунед подтверждени регистратсияро. раз пула мегира ҳалол карда бутия.
раз уверен бошад дар кори худаш, пускай амоне ки мешиносад дар амон через ҳавай ягон намедонам калазат хати кора буд мекунад ки регистратсия мекунад, пускай ҳавай буга ки ҳамин клиентои мо талаб кардесиян, ман медонам хай бисёр соҳибхонаҳо регистратсия намекунанд, медонам ки хеле корои леви ҳастай беи намешава, на самом деле намешава беи чиз, лекин ай ҳамоно шумо талаб кунед пеш аз ки мероре 4500 5000 шумо метиен бипурсен ки подтверждение мада мети, подтверждение чия дӯстои азиз, ҳамон одамш ки дар фмсай ҳамон амируи экрани компютер ҳамон сурат мегира ки бибинед шумо ки от до ай кадом числа то кадом числа шумо дар база мондиян, як хелш мега баъди як ҳафта мебироя, як хел мега пускай баъди як ҳафта пулша бигира, мешавад хелшам ку пускай ҳамин як ҳафта дар дасти шумо регистратсияра натия, як ҳафта шумо дар хона бишинен, як ҳафта пас дар база бибироя, баъд ҳамон сурата бигира дар ватсапи шумо партоя, баъд шумо план метавонед регистрация айдаш мегиред регистратсиятона, пускай не хел шава бигзор. вале мутаассифона қариб 80% 60% регистратсияҳое ки ҳастанд дасти бачаҳо через ҳамин шиносои худмон мекунанд дурӯғ ай ҳамаш фалшивия дар баъзо намебирояд, баъд шумо дар балои баъд гирифтор мешен, ӯ мардак боша кайф карда мегарда. эҳтиёт чанд дӯстои азиз, проверкаҳо ҳамин масъала қати аллакай камкам рафтеста, барои ки баъзеҳо сахт гӯшна мондагиан намедонанд дига ай калом роҳ муҳоҷироро биқапанд, ягон сум кор кунанд, через чор гӯшнаи баъд мондагиан баъзеҳо, барои ҳамин хотир проверка рафтестай дар ҳақиқат проверкаҳо ҳаст. Занго бисёр ай Питер, Московский област и Москва ҳастай. дар бораи парвозҳои муқаррарӣ, яъне регулярни рейсҳо мегӯянд аз 1 сентябр сар мешава. Як ду маълумотҳо ҳаст, ма яра пирратар мекунам, че аз баъзе источникҳо ҳаст ки ман ҳамаша пирра мефаҳмам, маълумоти пирратар. Дар навори оянда худо хоҳад як рӯз пас ба шумо пешниҳод мекунам, ҳатман мунтазир бошед, дар шабакаи мо обуна шудагӣ набошед, ҳатман обуна шавед. ба шумо ҳамаи хабарҳо бо факту далелҳояшон дар оянда пешниҳод мекунем ва якчанд барномаҳои беҳтарини дига дар нақшаҳо аст барои шумо. Хайр, худованд нигаҳбонатон бошад, эҳтиёт кунед, саломат бошед.